дар деҳаи басмандаи ноҳияи Деваштич корхонаи коркарди картошка сохта ба истифода дода мешавад. Ин кор бо ташаббуси як соҳибкори маҳаллӣ ва дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия анҷом дода хоҳад шуд. Дар ин бора раиси ноҳияи Деваштич Ашёралӣ Ҷалилзода зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Масъалаи коркарди картошка, мо картошка парвар ҳастем, лекин корхонаи коркарди картошка дар мо нест, вуҷуд надорад. лекин ҳафти гузашта ба фикрам ва ман аз деҳаи басманда як соҳибкор муроҷиат кардан, омада ки мо муҳтарам раис, мо ба ҳамин замин ҷудо мекунем, мо як корхонаи коркарди картошка баромо меъмор гуфтанд, лекин ҳоли муроҷиаташон дар баррасӣ ҳаст. дар иброҳим алака соҳибкорро пайдо шуд истода. Қайд гардид ки соли ҷорӣ картошкапарварони ноҳияи Деваштич азм доранд дар баробари таъмин намудани хоҷагиҳои кишоварзии ҷумҳурӣ бо тухмии хушсифат ҳамзамон бозори ватаниро бо беш аз 300 000 тонна картошкаҳои аълосифати нави Аладдин, Пикассо, Кардинал, Овчихончӣ ва ғайраҳо таъмин намоянд. дар ҷумҳурӣ 1 миллион картошка истеҳсол карда мешудагӣ бошад, ва чирикдан 250 000 тонна шад. ноҳияи Деваштич то 300 000 ҳам мерад. ин ҳисоботи оморе ки дигар истодам. барои ҳамин масъалаи картошки бисёр тухмиҳое ки аз ончи овчи ин ҳамин аз ноҳияи худомо деҳқонои худомо кардагӣ ҳастанд, истеҳсол кардагӣ ҳастанд. лекин мо аз дигар, аз Покистон, аз дигар давлатҳо, аз Федератсияи Русия, аз Белорусия ворид кардам. мо дар ҳақиқат ман ин чиза мо дурай карда бидем таҳлил ки ҳосилнокии ҳамин тухмиҳое ки маҳаллӣ ҳастани худомон то 800 сентинер мегирад, то 100 сентинер, 1000 сентинер мегирад. аз рӯи маълумоти раиси ноҳияи Деваштич Ашёралӣ Ҷалилзода, картошкапарварӣ яке аз соҳаҳои асосии кишоварзӣ дар мамлакат ба ҳисоб рафта. Барои таъмини амнияти озуқаворӣ ва имкониятҳои содироти мамлакат нақши муҳим дорад. ноҳияи Деваштич низ ноҳияи кишоварз ва чорвопарвар буда, соли ҷорӣ дар ҳама намуд хоҷагиҳо дар беш аз 6500 гектар замин картошка кишт карданд, ки ин нишон дод нисбат ба нимсолаи аввали соли 2021 800 гектар зиёд мебошад. дар тамоми шаклҳои хоҷагидорӣ дар соли 2020 6526 гектар кишти картошка гузаронид, ин ҳам бошад. хато накунем, ман аз рӯзи гузашта дар сари замин будем, аллакай аз қисмати поёни ноҳия дар ҷамоати деҳоти Яхтан аз 1 гектар замин 400 сентинер картошка гирифта истодем. ин дар қисмати поёни ноҳия 400 сентинер гирифтан, ин як дастоварди бузург аст ки мардуми ноҳияи Деваштич қисмати боло картошка машғул буданд, лекин мана охирон 4 сол 5 сол аст ки ҳамин қисмати поёни ноҳия се ҷамоати деҳоти Яхтан, Мазантарак, ҷамоати шаҳраки Мончиан картошкапарварӣ машғул ҳастанд. дар ҷарони кори нишаст рӯзноманигорон оид ба ҳисороти расонидаи офати табиӣ ба аҳолӣ ва ҷалби духтарон ба зинаи сеюми таҳсил дар кадом сатҳ қарор дорад пурсон шуданд, ки ба он раиси ноҳияи Деваштич Ашёралӣ Ҷалилзода чунин посух дод. назар ба соли гузашта талафоти ягон хеле вазнин мо надидем, чунки соли гузашта дар ҷамоати деҳоти Рословод ки дар деҳаи Рословод сел омад, бисёр хонаҳо даромада зиёни калон расонда буд. имсол мо рафтем дар деҳаи Басманда, аз ҳамин роҳ омадагиму сел омада рафтам, як 2-3 хонадон даромадааст ва ҷош мардум ки сарҷамона бартараф кардан, бо мо худомо рафтем. як ҷои техникое ки аз ноҳия мо буд рафта пурра, аз тамоми деҳаҳо мо техникое ки ҳамонҷо ба лозим буд дастрас кардем, ё ин ки як ҷои рафта мардум ки иштирок кардем, ҳамон роҳҳо камтар вай шуда буд, лекин аҳолӣ ба ё ки ягон хоҷагӣ ба ягон зиён наовардааст. ҳамин тавр нишасти матбуотии раиси ноҳияи Деваштич ки натиҷаҳои рушди иқтисодии иҷтимоии ноҳияро дар нимсоли якуми соли 2022 дар бар гирифт ба охир расид. гузориши Фарзона Ҳодибоева, Равшан Тоҳиров, Азия.